санаҳои 20-21 январи соли ҷорӣ бо дастгирии Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Иттифоқи касабии кормандони маориф ва илми мамлакат, мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суд ва бо ибтикори Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар маҷмаи зебову замонавии варзишии донишгоҳ мусобиқаи варзишии кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба намуди волейбол доир гардид. Дар мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба намуди волейбол 18 даста иштирок ва байни ҳам рақобат намуданд. мувофиқи низомномаи мусобиқа дар ин мусобиқа 18 дастаҳои шаҳру ноҳияҳо ва як даста аз шаҳри Душанбе иштирок доранд. мусобиқа дар намуди системаи олимпӣ шуда гузашта истодааст. ин системаи олимпӣ ҳамин хел ки аз ду ҳарифе ки бо якдигар қувва озмоӣ мекунанд, яктияшон барои даври оянда ва рохат меёбанд. дар охир дастаҳои беҳтарин барои сазовор шудани ҷоми мусобиқа ва тӯҳфаҳо мубориза мебаранд. дар даври якуми мусобиқаи варзишии кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба намуди волейбол ки бахшида ба солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ доир гардида буд, дастаҳо байни ҳам қувва озмоӣ намуда, аз байни онҳо 9 даста ба даври дуюм рохат гирифтанд. аз рӯи ҳисоби бозии даври аввал дастаҳои Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон, Ашт-1, факултети 4-уми Академияи Вазорати корҳои дохилӣ, тими Ашти-2, Ҷаббор Расулов, Исфара, Донишгоҳи Силавянии Тоҷикистону Русия дар шаҳри Душанбе ва ноҳияи Бобоҷон Ғафурову Истарафшан ба даври дуюм роҳ ёфтанд. ман Ҷамшед Турсунов аз шаҳри Истарафшан. имрӯз хеле ки мана дида истодем дар чунин як толори барҳаво чемпионати кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба волейбол гузашта истодааст. албатта мо дасти Истарафшан ба саҳмгузорони ин мусобиқа ва ба ҳамаи он ашхосе ки саҳмгузор буданд баҳри баргузории чунин чемпионат изҳори сипос мекунем. ҳамчун омӯзгори фанни тарбияи ҷисмонӣ ба аҳли наврас ҷавонон гуфтанӣ ҳастам ки варзиш ин қосиди сулҳ аст. албатта ба варзиш машғул будан ин дур будан аз ҳама амалҳои номатлуб аст ки ҷавонони мо мутаассифона имрӯз ҳастанд ки ба корҳои беҳуда машғул ҳастанд. хай дигар баҳри фароҳам овардани чунин шароит ба ана ҳамин донишгоҳи мана ТГУ гӯем арзи сипос мекунам. дар даври ниҳоии мусобиқа дастаҳои Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ва Донишгоҳи Силавянии Тоҷикистону Русия бо ҳам рақобат карданд. бо шикаст додани ҳариф дастаи Донишгоҳи Силавянии Тоҷикистону Русия соҳиби ҷои аввал ва ҷоми мусобиқа гардид. дастаи мизбон сазовори ҷои дуюм, дастаи Ашт-2 ба гирифтани мақоми сеюм ва тими волейболбозони Истарафшан сазовори ҷои чорум гардиданд. ба дастаҳои ғолиб тӯҳфаву сипосномаҳо ва маблағҳои пулӣ ҳамчунин ба гирандагони ҷойҳои ифтихорӣ дар ҳаҷми 3000, 2000 ва 1000 сомонӣ тақдим карда шуд. баргузории мусобиқаи волейбол аз як тараф ба оммавигардонии варзиш ва таблиғи тарзи ҳаёти солим мусоидат карда бошад, аз тарафи дигар ба мустаҳкам кардани алоқаи дӯстӣ ва баланд бардоштани малакаи касбӣ мусоидат карда варзишгаронро ба ҳам овард.